мо расходша аз 0 то бучӯша ҳисоб кардагем. Ҳамин проекта бо ғишти пухта ва ба ғишти лоӣ ҳамаша ҳисоб карда буровардагем расходша. Бо нархи ҳозира маҳсулоти ҳозира қатӣ фарқ байни ғишти пухта ва лоӣ 8035 сомон фарқ мекунад байни якдигариш, яъне бо ғишти лоӣ арзон меғалтад шумода. салом алайкум подписчикҳо, салом алайкум касоне ки моро тамошо доранд. бародаро, имрӯзи видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, як проекти хонаи беҳтаринай. ҳамроҳ мо расходшаи 0 то бучӯша ҳисоб кардагем бо нархи ҳозира маҳсулоти ҳозира қатӣ. ана бо сурати ҳамон хонаро бинен бо суҳбат мекунем. чиқали ки диден сурата анами хонаро мо проектша полни расходша аз 0 то бучӯша ҳисоб кардагем. ҳамаша мо шуморо гап зада метем чанд сум то охирша расход шудагай. хонае ки дар навор диден бародаро, анами проектуш проекти хонаи камрасхода экономичнияй 6 баршай 14 дарози хонай. чиқали дидесен мисол дута калидор дора, баня дора, якта хонаи детский дора, якта меҳмонхона, дута хонаи спални дора. анами дари главни мешавад, мисол анҷа медрои калидорай барушта баня мешавад, анаи ростакида хона мешавад, хонаи детский дурун ба дурун мешавад. анаи хона дурун ба дурун мешавад, хонаи детский ай дурун мемонад. ана инҷа и дари и калидор айна инҷа мешавад даруш, инҷа меҳмонхона медорад, инҷа бо як хонаи дигар. чиқали десен ҳама размерош ҳастай, размерош майдай, хонаи экономичнияй, ҳамаша размероша буровардагем. меҳмонхона 3x520, калидору қати бания ё ҳамаш як размер мешаванд 3x180 нарсеш, анаи сета як размер мешавад 3x3. намира мо расходша аз 0 то бучӯша ҳисоб кардагем. ҳамин проекта бо ғишти пухта ва ба ғишти лоӣ ҳамаша ҳисоб карда буровардагем расходша. ҳозир расходи фундаментша гап мезанем. общи фундамент 63,4 пагони метр мешавад, 70-40 рехтагиан. семент 60 халта меравад, 43 сомонӣ 2580 сомон мешавад. арматура 42 дона меравад, 30 сомонӣ арматури 16 1260 сомон мешавад. шебен як камаз меравад 600 сомон, қум 2 камаз меравад 300 сомонӣ 600 сомон, санг 2 камаз меравад 400 сомонӣ 800 сомон, сим 6 килограмм меравад барои армирот кардани ҳаму арматуро 15 сомин 90 сомон. устопули бародаро як пагони метри ҳаму фундамент ҳаму хонаро 30 сомонӣ мерезанд, 1902 сомон пули устопули мешавад. общи расходи ҳамин фундамент бародаро 7832 сомон дар фундамент ҳамин хона расход шудагиай 70-40. нако расходи стенаша гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунем. расходи стена бо ғишти пухта як риада 260 баландиш. ғишти пухта 15000 дона меравад, 0.55 дирами. ғишти пухта арзон шудестаи рӯз ба рӯз 55 дирам шудагиай 8250 сомон мешавад. семент 45 халта меравад, 43 сомонӣ 1935 сомон мешавад. қум 2 камаз меравад 300 сомонӣ 600 сомон. сетка 2 рулон меравад 200 сомонӣ 400 сомон. тол 2 рулон меравад 70 сомонӣ 140 сомон. устопули як ғишти ҳаму хонаро бародаро ғишти пухтара 35 дирами мечинанд 5250 сомон пули устопули стена мешавад. общи расходи ҳамин стена 16575 сомон дар стенаи ҳаму хона расход шудагай бо ғишти пухта. ана бо расходи стенаро бо ғишти лоӣ ҳисоб кардагем. ирам гап мезанем бародаро. расходи стена бо ғишти лоӣ як риада 260 баландиш. ғишти лоӣ 9500 дона меравад, яъне ғишти лоӣ размеруш 32-16 ба 10.
0.50 дирами 4750 сомон мешавад. хок барои раствор 2 камаз меравад 200 сомӣ 400 сомон. сетка 2 рулон меравад 200 сомӣ 400 сомон. тол 2 рулон меравад 70 сомӣ 140 сомон. устопули як ғишти ҳаму лоира 30 дирами мечинанд 2850 сомон. расходи стена бо ғишти лои обши 8540 сомон расход шудагиай. стена бо ғишти лои. ана расходи киришаша гап мезанем озӣ. расходи кириша дар хонаи 14/6 конвертни пӯшондагианд. тахтаи дастак стропила бародаро 6 метр 050 баруш 15 40 дона меравад 100 сомонӣ 4000 сомон. тахтаи таи дастак яъне ай болои девол меистад 6 метр 025 баруш 15 10 дона меравад 48 сомонӣ 480 сомон мешавад. тахтаи чорни бародаро 6 метр 025 баруш 10 100 дона меравад барои чорни 30 сомон як донаш 3000 сомон пули тахтаи чорни мешавад. тахтаи стойкаи кириша бародаро 6 метр 0 сараковка баруш 15 30 дона меравад 87 сомонӣ 2610 сомон мешавад. рекаи шифир бародаро 6 метр 40 дона меравад 5/5 30 сомон як донаш 1200 сомон мешавад. ана шифриша бародаро мо шифри тоҷикӣ ҳисоб кардагем. беҳтарин шифраи шифри тоҷикистон душанбе 80 дона меравад 50 сомонӣ 4000 сомон мешавад. мех 15 килограмм обши дар ҳамун кириша расход шудагиай 120 меравад 100 70 меравад фарқ надорад 10 сомонӣ 150 сомон мех пули мешавад. устопули бародаро як шифри ҳамун хонара 25 сомонӣ мезананд 2000 сомон пули устопули шидагиай. ана обши расходи киришаи ҳамун хона конверни 17440 сомон дар киришаи ҳамин хона расход шудагиай. ана ҳамир мо ҳозир расходи обша мегӯем бо фарқи байни якдигарша. ана расходи фундамент 7832 стена бо ғишти пухта 16575 бо стена бо ғишти лои 8540 сомон кириша 17440 сомон шудагиай. ана обши расходи хона бо ғишти пухта 41847 сомон дар ҳамин хона расход шудагиай бо ғишти пухта стенаш. ана бо ғишти лои 33812 сомон расход шудагиай. фарқ байни ғишти пухта ва лои 8035 сомон фарқ мекунад байни якдигариш, яъне бо ғишти лои арзон меғалтад шумода. ана меай бародаро видеои имрӯза чӣ хел диден ҳамаша расходша гуфтем. проекти хубай камрасходай бо насиб боша аида камрасходша мо кашида ба шумо гап мезанем бародаро. шумо дастгирӣ кунен дар канал подписатсия кунен лайк монен аз видеоҳои нави мо бохабар бошен. инайн буд видеои имрӯзамон. бо номерои ватсап дар описани ҳамин видео мешавад. касоне дар ҳамин проект маҳқулай расходон маҳқулай нависад бо маслиҳат мекунем. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошен. моро дастгирӣ кунен. мо ҳам видеоҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем бародарои азиз. хай дар видеои мо ба шумо маҳқул шуда боша ҳатман лайк дар канал подписатсия кунед аз видеоҳои мо бохабар бошен. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошен дастгирӣ кунен. мо видеоҳои беҳтарина пешкаши шумо мекунем. хай то видеои оянда дар паноҳи аллоҳ бошен.